Ассалому алайкум бародарон, ҳама каса мухлисои канали дастаи Равшани Кӯлоб ва чӣ мегӯяд подписчикои акаи сайти чия? Сайти Равшан, сайти чия? Сайти мухлисои Равшани Кӯлоб. Фарқ надорад аз ки ҷое ҳасти, тоҷики мои. Ассалому алайкум бародарон, сози хубӣ. Пага дастаи ман амири Равшани Кӯлоб пага ҳату вақти бохтар соати 5:00 ина бо дастаи Равшана балечки кунем. Бародарои азиз, футболи гароне одам бисёр меомадад. Командаи вақша ничего команда нест бародарон, ҳамин хел аст яке сато ничего команда нест, ки баъд бо ҳам мухлиси командаи худша ина ман Равшани Кӯлоб дар мисол хоким ки дора пишиши акай Саттор шоида. Салом алейкум. Ина бо акай Саттор худаш ҳам дар канали ман мебинам, ҳам дар канали акай Саттор. Ҳамакаса бем дастгирӣ кунем, балечкои ҳақиқӣ. Ин спорт як чизе ки бурду бохт дора, мақсадан дилшикаста намешавад. Иншоалло бо плано ай пеш буда, масалан то ҷои маълумот гирифтем. Бародарои азиз, барои ҳамун дастаи Равшана бием дастгирӣ кунем. Пага соати 5:00 даам, соати 4:30 дар ҳамин стадион дашем, ҷо тонзай мекунем, бозиро тамошо кунем ва дастаи Равшан бурборӣ мехоҳем. Як буканро нигоҳ кунем, футболистҳоро тамоша ишон мекунем. Худо нигаҳбон тамошамаро бо чиқа бошаншон мекунем. Ина бародаро, инҷа мешинем як минут. Ё футболистои Равшана мақсад кардем, бародари азиз. Гриценко ина бозӣ мекунад пага. Гуфтем Гриценко чӣ ба бозӣ накард? Бозии Истиқлолда ина пага бозӣ мекунад бо бозии Вахш. Бозӣ намеҷа машқ касан. Худованд нигаҳбонтон, дастгирӣ кунед бародаро. Я лайк, комментария, поделиться. Футболи серьёзный пага. Да, как он ускоряется.